корҳои ободонии созандагӣ ин масъулияти танҳо як сохтор набуда, балки масъулияти ҳамаи мо ва шумо аст. Чун мо дар маҳаллае зиндагӣ мекунем, онҷо хона дорем, ҳавле дорем, бояд онҷо корҳои ободониро анҷом диҳем. Чун мо дар бинои баландошона зиндагӣ мекунем, гирду атрофи ҳамон биноро бояд сарсабз нигоҳ дошем, гӯшонем, об диҳем. албатта ба ғайр аз гулшондан, дарахшондан ин охири кор нест. бояд ки як нафари шахсони масъул бояд нигоҳубин кунанд, сари вақт обёрӣ кунанд. бибинед ки ҳоло ин қадар ҳаво рӯз ба рӯз гарм шуда истодааст. агар шумо дар ҳолати зарурӣ, барои чӣ ҳозир гуфтам ки шабона обёрӣ карда мешавад. вақте ки шабона обёрӣ карда мешавад, ҳамон об ба тамоми решаҳои дарахту гулу сабза рафта мерасад. онҳо ҳаловат онҳо кашида мегиранд, ҷабида мегиранд ба худ. вақте ки рӯз мешавад, гарм мешавад, ҳамон оби гирифта шуда, ҳам қувваи гирифтагии худро то шаби дигар боқӣ мегузорад.